номаҳои падар. номаи аввал. модарат ва ман барои ту ҳар рӯз сӯи худованд дасти дуо мекушоем. мо ба ту пазмон шудем ва туро сахт ёд кардем. аҷибаш он аст ки ба шакли хаттӣ он фикреро баён мекунӣ ки дар воқеъ ҳангоми вохӯрӣ онро ба забон ронда наметавонӣ. шабонгаҳ дар ҳолате ки ин мактубро менавиштам хобам намебурд. дар бораи ту фикр мекардам. хобат бароҳат аст? ҷойгаҳат гарм аст писарам? ин номаи аввалин ки аз лонаи падар ба сӯи писар парвоз кард. мехоҳам ки ин номаро ҳифз намоӣ ва пайваста дар бораи гуфтаҳои дар он дарҷ гашта фикр созӣ. ману модарат медонем ки насли наврас ба насиҳатҳои волидайн беэътиноӣ мекунанд. эшон гумоштаи онанд, гӯё калонсолон назарияи кӯҳна доранд. тарзи ҳаёти муосирро дарк намекунанд. шояд чунин ҳам бошад. шояд баъд аз мутолиаи ин нома онро дуртар дар ҷои дастнорас пинҳон намоӣ ва ӯро ба гӯшаи фаромӯшӣ гузорӣ. чӣ илоҷ? дар ҷои дастнорас гузор, лекин ҷои гузоштаатро фаромӯш накун. зеро рӯзе мерасад ки ин насиҳатро ба хотир меорӣ ва худ ба худ мегӯӣ: падарам рост мегуфтааст. ба ту лозим меояд ки номаи ба гӯшаи фаромӯшӣ гузоштаро аз сари нав мутолиа намоӣ. як умр онро ҳифз намо. бо муҳаббат, падарат.